هر فرد به خاطر معرفی وطن کمر همت می‌بندد و کوشش می‌نماید که از مهربانی و قدرشناسی دولت و حکومت برخوردار باشد. خوشقدم خسرو یکی از ورزشکاران موفق کشور محسوب یافته، باری اول نیست که در عرصه جهانی به افتخارش پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان پرافشان گردیده است. عضو منتخب را بعد بازگشت از مسابقه جام جهان اوید به سامبو، مسئولین و مخلصان سرشماری ورزشی میهن صمیمانه استقبال گرفتند. ورزشکاری маъруфи кишвар дар риштаи самбо хушқадам хусравов имсол дар ҷоми ҷаҳон ба поси хотираи поягузори ин риштаи варзиш Анатолий Харлампиев ки дар шаҳри Москва доир гашт, медали тилло ба даст овард. ӯро баъди бозгашт ба ватан дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе муовини раиси шаҳри Душанбе Маъсума Муинӣ, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулло Раҳмонзода, роҳбарияти Федератсияи гӯштини самбо ва дигар масъулону ҳаводорон истиқбол гирифтанд. Хушқадам Хусравов дар намуди самбои варзишӣ дар вазни то 64 кило ҳунарнамоӣ карда дар даври ниҳоӣ бар Ҳомидҷон Муминов аз Ӯзбекистон ғолиб омад. Ин дуюмин медали тиллои Хушқадам Хусравов дар мусобиқаи мазкур мебошад. ман хурсандам ки дар ин ҷоми ҷаҳон тавонистам парчами давлати азизамро баланд бардошта суруди миллӣ садо дод. ин боиси ифтихор ва ҳар як шаҳрванди тоҷик аст. ва ман аввалан миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонем ки мо варзишгаронро дастгирӣ мекунанд ва ҳаматарафа аз ҳоли мо варзишгарон бохабар аст. ва мо кӯшиш менамоем ки боз дар мусобиқаҳое ки дар оянд мешаванд хубтар тайёрӣ дида боз парчами давлати азизамонро баланд бардорем. дар мусобиқаи имсолаи ҷоми ҷаҳон оид ба самбо Тоҷикистонро 11 варзишгар намояндагӣ кард ки мунтахаби кишвар ба ғайр аз медали тиллои Хушқадам 4 нишони биринҷии дигар ба даст овард. Медалҳои биринҷиро Акмалиддин Каримов, Садрбоев, Фирдавс Мирзоев ва Меҳрубони Абдулҳақ соҳиб шуданд. солҳои охир дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми чорабинҳои варзишӣ аз он ҷумла чунин мусобиқаҳои бонуфус ширкат меварзанд ва махсусан ёдовар мешавем ба муваффақиятҳои Хушқадам Хисравов ки имрӯз боз тавонист бо дасту бонувони паҳлавонӣ ва баланд бардоштани обрӯи миллати хеш миллату давлатро дар байни 21 давлати рӯи дунё маърифӣ кард. албатта ин ифтихори мо аст ва мо хурсанд ҳастем ки имрӯз варзишам ба пеш рафта истодааст. тамоми соҳаҳои имрӯзаи давлати мо ба пеш рафта истоданд. чӣ хеле ки роҳбари давлат қайд мекунад ки Тоҷикистон ба пеш, орзу дорем ки доим ба пеш бошанду боло бошанд ва дар зинаи аввал парчам ва суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо диҳад ва парчам танинандоз бошад. хотиррасон мекунем ки Хушқадам Хусравов дар риштаи самбо баландтарин унвон қаҳрамонии ҷаҳонро соли 2018 соҳиб гардида буд.